Ман илтимосом мекунам бародарои бухтарӣ, ай пишти нами криса Абдуллои Нурӣ чӣ азобое ки мо кашидисем имрӯз ай пишти нами ҳаромат, ай пишти инами паданалат, ай пишти нами чумо як хоин ки миллати мора 40 сол 50 сол ақиб кашон. Хай крисаро медоне не чумое ки инами савдош кард оз биромада модари точка фоҳиша гуфта гашта инами чумо. ҳастан боз 3-4 группаи дига бовар кинед чӣ қадар бисёр ҳастанд ин крисо. як бона группаи 24-ош ина як чумои дигааш. вақте ки дар Москва митинг кард мардум саволаш доданд ту ки ҳастӣ? Медони чӣ ответ дод? як мусродам криса мегӯянд. намехел аст бародари бухтарӣ ман тра хушхӯрак мешиносам, ту ки ҳастӣ? ту дар нами территория Российской Федерации калоншинагӣ. урус дар руд мегӯяд криса ту крисае мегӯяд. намехел аст бародари бухтарӣ урус мано дар руд мегӯяд ин крис одама. вақте ки саволаш доданд ки ту ки ҳастӣ, медони чӣ гуфт? мара ай мардуми афғон бипурсед, бывший наркоман. ду чумои дигааш биромада чӣ гуфтесанд? озодӣ. як шаҳрванд мебурад мегӯяд ҳайвоно қаршон мекунанд, мегӯяд шумо моро уважат кунед. бародар мегӯяд ту чӣ багани моро ҳар гап мегӯй мода мумкина. мардумда мумкин набуда. озодиш намебоша мода дар кор нест. бародар бухтарӣ дар охири гапам гуфтанӣ ҳастам, зинда боши шери на. Исоқов Аюб дар любой пастӣ баландии ту дар барда аст. зинда бошӣ. мо бояд кӯшиш кунем ки мо бисёр чора дидем. ман 31 сола, ман дига ҳеҷ намехоҳам. ман оромии миллат намехоҳам. мо бояд мерос бимонем барои фарзандонмон. чунки ки падарои мо намондан барои мора мерос ки азобша мо кашидесем. падарои мо мода мерос намондан. баъд аз великий распад СССР чӣ қадар бойгарӣ мода мондагӣ буд. хестанд як группаш аюҷа итарикад, як группа дигаш айҷаву итарикад, як группа дигаш аюҷаву итарикад задан, китиф задан, чико кардан 40-50 сол ахиб кашондан. номардо имрӯз бо хеста гап задисанд. чурбано хоино. чӣ азобе ки мо кашидисем ман аз шумо мебинам. назатиё хай группаи бисёр як чумо будан, ин чумо мемонад. ки аст аз таткаи қувват, як қувватфикр, як чурбан, як мирғ одам аст. мега ку оилааш ман фарзандам барои номусулмоно калон мекунам, против шумо чевара тамешкано мепартом. ягон кас ҳақ надорӣ зидди миллат гап занӣ, аз номи миллат гап занӣ. хоино